Табиат рӯзи гарму сард дорад, мегӯянд. Ин ба он маъное ҳаст, ки рӯзгори инсоният якранг нест, пур аз пастиву баландиҳо ҳаст ва инсон дар роҳе ки интихоб мекунад, бо ҳар кас менишинад ва ба ҳар ҷое меравад ва муваффақият дар он лаҳзае ба ӯ даст медиҳад, ки ӯ дар ин роҳ бо тамоми майл ҳаракат карда бошад. Бинандаи азиз, дар барномаи навбатии Пайроҳа пиромуни ҳаёт ва эҷоди ҳунарманде қисса мекунем, ки новобаста аз гардишҳои рӯзгор санъатро дӯст доштааст ва пайроҳаеро тай намудааст. Чунин мақсад зимон буд, ки ғазалҳои нави беҳтар навишта бар шумо. Ҳошими Тоҷуддин корманди ансамбли фалаки шаҳри Кӯлоб аст. Солҳои зиёдест, ки дар ин ансамбл фаъолият мекунад ва дар баробари дигар ҳамкорони хеш дар рушди санъати мардумӣ нақш мебозад. Ӯ дар совхози ба номи Ленин, имрӯза Рӯдакии шаҳри Кӯлоб, ба дунё омадааст. Солҳои бачагии ин ҳунарманд дар зодгоҳаш сипарӣ мешаванд. Ӯ ёд дорад, ки ҳангоми наврасиаш ҳамроҳи волидайн, ки меҳнаткаш буданду дар совхоз кор мекарданд, барои чидани себу ангур мерафт. Деҳаи мо як деҳае буд, ки ҳама боғу роғу севу ангур буд. Боғда мерафтем, дар боғ кор мекардем, ангур мечиндем, сев мечиндем. Хай, дар мактаб миёна мехондем, мактаб буд, ай мактаб меомадем, бо ба боғ мерафтем, дар боғ ангур мечиндем, ангурҳоро бехоша тоза мекардем, дарахтҳоро тоза мекардем. Падару модарам дар амо саҳро кор мекарданд, дар боғу роғи амо деҳа. Солҳои мактабхонӣ Ҳошими Тоҷуддин аз зумраи он наврасоне буд, ки хондани фанҳои гуманитариро дӯст медошт ва ин қобилияти ӯ аз нигоҳи устодони мактаб дур намемонд. Ҳамеша ӯро дар маҳфилҳои мактабӣ барои хондани шеър ва ё навозиши дутор даъват мекарданд. Муҳаббати санъат аз ҳамон рӯзгор дар дили кӯчаки Ҳошими хурдсол ҷой меёбад. Бештар забон адабиётро дӯст медоштам, барое ки дар ӯ китоби забон адабиёт чандин шеърҳо дида мешид. Ҳамун шеърҳо аз ёд мекардам, замзама мекардам дар вақти бачагӣ. Дар мактаби ҳаваскорӣ муаллим Маҳмудов Маҳмадло меган, ба шайх раҳматӣ бобои Файзуллои артист мегуфтанд. Дар амо вақти амо пеш мо ба ҳамроҳии муаллими Маҳмадло мерафтем, дар амо хонаи ӯ мерафтем, мактаби ӯ мерафтем. Дар ҳамон мактаб ҳаваскорӣ буд, ки ҳамин замзамаҳоро қатъиян муаллими Маҳмуд Маҳмадло мекардем дар вақти талабагимон. Ғариби кӯи сахт аст, э биродар, ғарибонро макун дору мозор. Саҳар хестам, дари хона кушодам, бидидам як ҷавони хуфта бемор. Сарашро бар сари зону ниҳодам, лабонашро бибусидам падарвор. Бигуфтам: э ҷавон, асли куҷоӣ? Бигуфто: асли ман аз шаҳри Булғор. Баъди хатми мактаби миёна зиндагӣ ҳамин гунае ранг мегирад, ки Ҳошим барои пешбурди рӯзгор касби сохтмончиро интихоб мекунад, вале бо ин интихоб наметавонад муҳаббати санъатро дар дили хеш гӯронад. Пайваста мутолиа менамояд ва ҳамеша дар маъракаҳои дӯстону ҳамдеҳагон маҳфилороӣ менамояд. Дар гӯшаву канори кишвари азизамон ҳунармандон ба мисоли Ҳошими Тоҷуддин зиёд ҳастанд, ки зиндагӣ имконияташон надода то ба шаҳр оянду кору фаъолият дошта бошанд, вале хизматашон дар назди мардуми диёр калон аст. Рӯзгорашон омӯхтанӣ ҳасту эҷодашон мактаберо мемонад. Давраи соҳибистиқлолии ватан қарор дорем ва махсусан эътибор ба касбу ҳунари имрӯза хело дар сатҳи боло монда шудааст. Дар баробари ҳамин, чуноне ки маълум аст, чӣ хеле ки мегӯянд, ин аз забони халқ гирифта шудааст: ганҷ дар вайрона, яъне ки ганҷ дар Умқи заминам пайдост, дар осмонам маълум аст, ки ҳунар ин чизи волотарин аст ва аз ин гуна зумра одамон ман чуноне ки худам огаҳӣ дораму медонам, ба ин шахсиятҳо дохил мешавад. Яке аз бародарони мо, ки дер боз ман аз хурдӣ гӯем хато намекунам, ба Ҳошим Тоҷиддин робитаи дӯстӣ дорам ва он кас дар баробари ҳунарманд буданаш суханфаҳми хуб ҳаст, дарки адабиёт дорад, маъниро хуб мефаҳмад, маъниро хуб қабул мекунад. Аз ин ҷост, ки ман рости гап бисёр дӯст медорам ин шахсиятро. Нақши ансамбли фалаки шаҳри Кӯлоб дар рушди санъати фалак ва тарбияи ҷавонони фалаксаро калон аст. Ҳамзамон маҳз ҳамин гуна ансамблҳо сабаб мешаванд, то нозуктарин абёти халқӣ бо сабку усули хоса дар минтақаҳои гуногуни кишвар ҳифз бигардад. Нақши ин ансамбл дар рушди мусиқии суннатӣ дар минтақа ва инчунин ҷалби истеъдодҳои нави фалакхон хеле зиёд аст. Албатта, аз ин ансамбл банда дидан кардам ва дидам, медонам, дар он ҷо бисёр як ҳунармандони касбӣ фаъолият доранд ва онҳо метавонанд, ки дар оянда намунаҳои олии фалакро пайдо кунанд ва рушд диҳанд. Ва ногуфта намонад, ки Ҳошими Тоҷиддин низ дар ҳамин ҳайати ансамбл кору фаъолият мекунад ва бисёре аз намунаҳои фалакро, яъне зимни ғазалхонӣ, тавассути ҳамин ансамбл умуман иҷро кардааст. Сабаби ба санъат рӯ оварданашро Ҳошими Тоҷуддин ба муҳаббати пайдо намудааш нисбат ба ҳунари ҳунарманди маъруфи тоҷик Одина Ҳошим медонад. Ӯ мегӯяд, ки аз хурдсолӣ тамоми фитаҳои сабтии Одина Ҳошимро пайдо мекард, онҳоро гаштаву баргашта гӯш мекард, оҳангҳои ин ҳунармандро менавохт ва дар тӯю маъракаҳо сурудҳои ӯро мехонд. Ва ин муҳаббат буд, ки ӯро дӯстонаш ҳидоят мекунанд барои фаъолият кардан ба ансамбли фалаки шаҳри Кӯлоб. Баҳра мегирӣ ҳамоно ӯ агар доно бувад. Ҳошими Тоҷуддин аз зумраи он ҳунармандонест, ки ғоибона дар мактаби ҳунармандии Одина Ҳошим камол ёфтааст ва омӯзиши пайвастаи каломи бадеъ ва ҳамнишинӣ бо аҳли санъат сабаб гардида, то ӯ тавонад дар баробари оҳангҳои Одина Ҳошим чандин оҳангҳои дигар эҷод намояд ва ҳамроҳи ансамбл онҳоро дар хазинаи радио ва телевизион сабт кунад. Шавад расвои олам он ки бо расво нишаст. Тамошои шодравон Одинаи Ҳошима. Ҳар вақте ки Одинаи Ҳошим радиои Майтикак буд, дар радиоча мехонд, то тамом шидани ҳамура дар куҷое ки будам мерафтам, Одина Ҳошима гӯш мекардам. Худ дар телевизор ӯ ҳин бо мо бача будем, ҳама телевизор надошт, ака, ҳама надошт, мо шахсан надоштем. Мерафтем хонаи ҳамсояда, мегуфтанд, ки консерти Одинаи Ҳошимай. То консерт гӯшидана дар хонаи ҳамсоя Одина Ҳошима гӯш мекардам. Бештар суруди «Як шаби маҷнун ба хилватгоҳи роз гуфт: э парвардигори бениёз, номам аз баҳри чӣ маҷнун кардаӣ, ин дили ғамдида пурхун кардаӣ, мебарӣ ҳар шаб ба гардун нолишам, сохти хори мағелон болишам. Ҳотифе гуфто: э марди ғариб, аз муҳаббат кардамад ин ғам насиб. Кори Лайлӣ нест, ин кори ман аст, ҳусни хубон акси дидори ман аст». Устод яке аз дӯстдорони ҳунари устоди фалаки мусиқии суннатии фалак Одина Ҳошимов ҳастанд ва дар партави эҷодиёти устод Одина Ҳошим доим талош мекунанд, ки мисли устод яке аз ғазалҳои пурмазмуну пурмуҳтавое интихоб намоянд ва барои ҳаводорону шунавандагони ин жанри маъмули мардуми тоҷик. гардонанд ва фикр мекунам, ки устод дар репертуари худ, дар таҳрезии суруду оҳангҳои худ бисёр як ғазалҳои пурмуҳтаво, ғазалҳое ки бисёр як маънову муҳтавои баланд дорад, интихоб мекунанд ва оҳангбандӣ мекунанд, пешкаши ҳаводорони ин жанри мусиқии олии тоҷик мегардонанд. Дар санъати овозхонии мусиқии суннатии тоҷик ё худ дар мусиқии суннатии тоҷик равияи овозхонӣ бисёр ҳунармандон, бисёр овозхонони машҳур дар таърихи санъати мусиқии суннатии тоҷик арзи ҳастӣ карданд ва то имрӯз ҳам ана фаъолият доранд ҳар кадомаш. То он ҷое ки ман бохабар ҳастам, дар минтақаи Кӯлоб, дар Хатлонзамин ва хусусан дар шаҳри Кӯлоб, бостонии Кӯлоб, бисёр ҳунармандони варзида дар соҳаи ҳам навозандагӣ ва ҳам сарояндагӣ дар Тоҷикистон маъмул ҳастанд, машҳур ҳастанд ва унвонҳои зиёдеро ҳам соҳиб гаштаанд. Ва дар доираи агар ансамбли фалаки манотиқи Кӯлоб сухан ронем, агар дар ин ансамбл ҳунармандони хеле варзида чун ҳунарманди мардумии Тоҷикистон Давлатманд Холов, ҳунарманди мардумии Тоҷикистон, барандаи ҷоизаи ба номи Абуабдулло Рӯдакӣ Файзалӣ Ҳасанов ва ҳунарманди халқии Тоҷикистон Сурайё Қосимова ва амсоли инҳо, боз ҳунармандоне ки аз манотиқи гуногуни вилояти собиқ Кӯлоб ана дар ин ансамбл гирд оварда шуда буданд. Ва ман то он ҷое медонам, дар водиҳо бисёр ҳунармандони хеле хушовоз, хушсалиқа, донандаи мусиқии суннатии тоҷик, донандаи масалан ашъори шоирон ва махсусан классикон хеле зиёд аст. Ва яке аз ҳамин хел донандагон, ҳамин хел ҳунармандон ки овози хеле дилчаспу дилнишин дорад, ин акаи Ҳошим Тоҷиддин мебошад. Намак дар комҳо ширин тар аз шаҳду шакар гардад, ҷигарҳо хун шавад то як писар мисли падар гардад. Дар зиндагиаш тавонистааст то ҳунарманди дигареро ба воя бирасонад. Имрӯз фарзанди ӯ Комрони Ҳошим аз зумраи ҷавонони ҳунармандест, ки бо пешниҳоди таронаҳои хоса ном баровардааст. Падар бо умед ба писараш менигарад ва ором аз он аст, ки орзуву умеди амалӣ накардаашро фарзандаш амалӣ мекунад. Сафедори баланд як нав даю сад барги тар дорад, писар дар роҳи ишқ афтад, чӣ паррои падар дорад. Кас тавонистанд, ки дар доираи оилаи худ, дар муҳити оилавии худ як фазои хеле бузурги эҷодиро фароҳам созанд, албатта тавассути ҳунару истеъдоди худ ва мактаби устоду шогирдӣ. Ин аз он шаҳодат медиҳад, ки акай Ҳошим дар муҳити оила, дар умуман муҳити минтақаи Кӯлоб бо як сабку услуби хеш хеле маҳбубият пайдо кардааст. Ва шиносоии банда аз солҳои хеле барвақт шурӯъ гардид. Сабаб дар он буд, ки фарзанди он кас Комрони Ҳошим таҳсилкунандаи консерваторияи миллии Тоҷикистон мебошад ва дар бахши фалак дар дасти банда консерваторияро хатм кард ва ин дастпарвари худи касби падар аст. Ва падар тавонист, ки чунин шогирдонро, чунин фарзандонро ба камол расонад ва дар ҷодаи ҳунар умуман гусел кунад. Дар чандин маъракаҳо бо ҳам будем. Бисёр овози ғулғуладори хуб ҳам дорад ва овози инро устод Одина Ҳошим ҳам меписандид, дӯст медошт. Ва ин кас яке аз мухлисони бисёр ашаддитарини устод Одина Ҳошим бигемам, хато намекунем. Ва акаи Ҳошим барои чӣ маро дӯст медорад? Чунки манам низ шогирди Одина Ҳошим ҳастам. Ва ҳар боре ки мо бо ҳамдигар агар вохӯрӣ кунем, ҳатман аз устод ёд мекунем, ҳатман аз ғазалҳое ки устод хондааст ёд мекунем. Ва ин кас боз як хислати хубе дорад, ки ҳамун сурудҳое ки дарки маънӣ доранд, бисёр қабул дорад. Ва ба манам мегӯяд, ки акай Файзалӣ, фалон ғазал, фалон сурудро ман гӯш кардам, бисёр дар сатҳи баланд шумо хондед. Хай, ҳамин аст. Агар ки сурудеро ки маънӣ надорад, вай умри кӯтоҳ дорад. Барои ҳамин аз ин ҷост, ки ин касҳо дар тӯю маъракаҳои мардумӣ мардумро шод мекунанд, маъракаро обод мекунанд. Дар ансамбли Фалаки шаҳри Кӯлоб 10 сола ки ман кор мекунам, роҳбаладмон Тоиров Фирдавс, директори амо корхонаи мо, дар ансамбли Фалак бо ҳамроҳии ҳамаи бародаро, ҳамкоро мара дастгирӣ мекунанд. Хай, алалхусус Каримов Ҷангӣ, ки доирачии машҳури шаҳри бостонии Кӯлоб аст. Вақте ки ман дар уҷа кор мекардам, одамон мегуфтанд, ки хай, и Ҳошим синни солаш ба ҷое расидааст, и дига шояд удабаро набоша. Ман дар ин муддати 10 сол мара ҳамо одами гуфтагим, Карим Ҷангӣ, бисёр бародари наздикай, ёрдамои бисёр кард. Хулоса, ҳамо ҳамнишино, ҳамкоро ҳамашон мара ёрдами бисёр карданд. Шахсе аст, ки ҳозирҷавоб аст ва бисёр рубоиву ғазалу қиссаву наъту ҳамин жанрҳо бисёр хуб иҷро мекунад. Ҳамин жанрҳоро бо асбоби думбраи тоҷикӣ ва овози хеле хуш ҳам дорад. Ман дар бисёр чорабиниҳое, ки аз ҳамун ансамбл ё ки аз ноҳияҳо ба Душанбе мебиёянд, дар чорабиниҳои сатҳи ҳукуматӣ баромад мекунанд, аллакай овози инҳоро мо аз ҳамун ҷа, аз он чорабиниҳо ҳам мешунавем ва ба мо маъқул ҳастанд, дӯст медорем, чунки ино бештар ба ҳамун сабки хос миллии тоҷикӣ сару кор доранд, хос ба анъанаҳои қадимии мусиқии суннатии мо сару кор доранд ва аз ҳамин доира ана берун намебироянд. Савту тараба лаҳзаи мотам намезанам, фарёди ғам ба рафтани ҷонам намезанам. Фарзанди Хуталонаму авлоди Рӯдакӣ, нанги ватан ба гарданаму хам намезанам, нанги ватан ба гарданаму хам намезанам. Хабар кун, э ситора, ёри моро, хабар кун, э ситора, ёри моро, ки дарёбад дили ранҷури моро. Хабар кун он табиби ошиқонро, хабар кун он табиби ошиқонро. ки то шарбат диҳад бемори моро. Бигӯ шакарфурӯши шакаринро, бигӯ шакарфурӯши шакаринро, ки то равнақ диҳад бозори моро. Агарчи душмани мо ҷон надорад, агарчи душмани мо ҷон надорад, бисӯз он душмани ҷондори моро. Биё эй Шамси Табрези зи Табрез, биё эй Шамси Табрези зи Табрез, бадону рух дидори моро. Бадону рух дидори моро. Ногуфта намонад, ки дар чандин консертҳо ва чорабиниҳои сатҳи ноҳиявӣ, сатҳи шаҳриву ҷумҳуриявӣ бо ҳамроҳии устод Ҳошими Тоҷиддин ширкат варзида будем. Дар он ҷо бо ҳамроҳии писарашон, ки консерваторияи миллии Тоҷикистонро Комрони Ҳошим хатм намуданд, якчанд суруду оҳангҳои замзама якҷоя замзама намуданд, ки бисёр як матнҳои воло дошт ва албатта ки писанди ҳаводорони ин жанри бонуфуз гардид. Рӯзе шавад, ки оҳ барояд зи кӯҳи мо, гирад ғубори хоки лаҳад гирди рӯи мо. Аз марги мо чу муддати 3 рӯз бигзарад, дар ҳеҷ кӯҳе кас накунад ҷустуҷӯи мо. Имрӯз Ҳошими Тоҷуддин дар фасли камолот аст. Ҳамеша мутолиа мекунад ва эҷод. Ҳамеша шукргузор аз он аст, ки гулгаштҳои ватани хешро сабз мебинад ва ҳамватанонашро хандон. Мо ватанро бас дилоро сохтем, беҳ зи гулгашти мусалло сохтем. Ҳайкали сомонии пурқудраташ қад ба гардун зи оби тилло сохтем. Беватан дил шоду хандон нест нест, шоми торик ахтаристон нест нест. Як қадам дур аз диёри чун биҳишт, зиндагӣ пурфайзу эҳсон нест нест. Бо ватан ҳар рӯзи мо сар мешавад, дил зи оби тозааш тар мешавад. Дида истиқлолу ваҳдат сулҳро, халқ дар кораш музаффар мешавад.